қариб 1 сол мешавад ки тамоми сайёраро бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 фаро гирифтааст. Аз ин лиҳоз оиди пешгирӣ аз интиқолу паншавии бемории сироятии COVID-19 аз 11 ноябри соли ҷорӣ тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявӣ гузарондани арчаи соли навӣ, нишастҳои ҷашнӣ, шабнишиниҳо ва дигар чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ ва муносибати соли нави милодии 2021 дар ҷумҳурӣ манъ карда шудааст. Ба ин хотир кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилоят тасмим гирифтанд ки бари пешгирӣ намудани бемории COVID-19 миёни аҳолии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар тарабхонаҳо, ошхонаҳо ва қаҳвахонаҳои шаҳри Хорух санҷиши навбатӣ гузаронида корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд. Бо роҳбарони тарабхонаҳу ошхонаҳои шаҳр бари пешгирӣ намудани ҷамъшавӣ дар робита бо соли нави милодӣ суҳбатҳо гузаронда шуданд. Дар баробари корҳои фаҳмондадиҳӣ аз тарафи кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилоят ба ҳолати санитарию гигиении ошхонаҳо диққати ҷиддӣ дода шуд. Дар рафти санҷиш маълум шуд ки гарчанде ки бемории COVID-19 дар вилоят тамоюли пастравӣ дошта бошад ҳам соҳибони ошхонаҳу тарабхонаҳо то ҳоло аз маводҳои безараргардонӣ аз қабили маълҳои антисептикӣ, фосила байни якдигар ва ниқоб истифода мекунанд. Инчунин аз тарафи намояндагони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилоят ва бархе аз сокинони вилоят ки шомили ошхонаҳу тарабхонаҳо гардиданд, ниқобҳоро ройгон тақсим намуданд. қай гардид ки дар сурати риоя накардани қарори мазкур аз тарафи маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳру вилоят нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. оиди пурзӯ намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз интиқолу паншавии бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба хуруҷи мавҷи дуюми бемории сироятии COVID-19 дар асоси қарори ситоди ҷумҳуриявӣ аз 11 ноябри соли 2020 арчаи соли навӣ, чорабиниҳои фарҳангӣ, нишастҳои ҷашнӣ, шабнишиниҳо ва дигар чораҳои оммавӣ ба муносибати солнави милодии соли 2021 дар ҳамаи муассисаҳои хироки умум, қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо манъ карда шавад. дар сурати иҷро нашудани пешниҳоди мазкур аз тарафи маркази назорат давлатии санитарии эпидемиологии шаҳр Хорух чораҳои маъмурӣ андешида мешаванд. мақсад аз гузарондани корҳои фаҳмондадӣ байни аҳолӣ ин таъмини сиҳатии омма ба ҳисоб меравад. мутахассисони соҳаи тиб бар он ақиданд ки пешгирии ҳаяк беморӣ аз табобати он осонтар мебошад. гарчанде ки бо мақсади пешгирӣ аз сироятёбии сокинон ба бемории сироятии COVID-19 корҳои тарғиботию ташвиқотӣ анҷом дода шуда истоданд, вале эҳтимолияти авҷ гирифтани мавҷи дуюмбораи ин беморӣ низ вуҷуд доранд. яке аз роҳҳои асосӣ ки аз тарафи табибон пешниҳод шудааст, ин риояи фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ниқоб, истифода аз маълулҳои антисептикӣ мебошад. барои риояи қонунҳое ки аз тарафи табибон пешниҳод гардиданд, ҳар яки моро зарур аст ки ин талаботро риоя намоем.